салом алайкум бинандагони гиромӣ, хушомадед ба канали Диққат. Сархати хабар. Кашфиёти табиби тоҷик: нӯшдории сиёҳдона барои пешгирӣ ва муолиҷаи коронавирус муфид аст. Табиби тоҷик мӯътақид аст, ки истеъмоли нӯшдории сиёҳдона ҳам бо мақсади пешгирӣ ва ҳам бо мақсади муолиҷаи коронавирус муфид аст. Сайдалӣ Ҳикматов, роҳбари ЖДММ Авитсена, дорандаи дипломи ихтироъкори беҳтарини Тоҷикистон, дар асоси сиёҳдона истеҳсоли нӯшдориеро ба роҳ мондааст, ки он хосияти зиддибактериалӣ, зиддивирусӣ, зиддиилтиҳобӣ, зиддипаразитӣ, антиоксидантӣ ва қувватбахшии нерӯи муҳофизатии ҷисм яъне иммунитетро дорад. Табиби тоҷик мӯътақид аст, ки истеъмоли нӯшдории сиёҳдона ҳам бо мақсади пешгирӣ ва ҳам бо мақсади муолиҷаи коронавирус муфид аст. Ӯ ин нуқтаро зимни як суҳбат бо нашрияи Садои мардум изҳор дошта гуфтааст. Дар таркиби нӯшдору беш аз 100 номгӯи модда ва қариб 50 катализатори биосинтези табиии ҳуҷайраҳо аз қабили ферментҳо, гормонҳо, полисахаридҳо, кислотаҳои чарбӣ, липза, токоферолҳо, поливитаминҳои гурӯҳи А, Б, П, С, равғанҳои эфирӣ ва ғайра мавҷуданд. Моддаҳои мазкур барои тавлиди ҳуҷайраҳои нав ва мустаҳкамкунии масъунияти инсон заруранд. Витамини Е, ки дар таркиби сиёҳдона фаровон аст, барои муолиҷаи бемориҳои саратонӣ ва системаи дилу рагҳо муҳим аст. Ҳамчунин сиёҳдона дорои макро ва микроэлементҳои муҳим ба монанди калтсий, фосфор, калий, магний, оҳан, сулфур, мис, манган, хром, селен, кремний, бор, германий, рӯҳ ва кобалт мебошад, гуфтааст ӯ. Номбурда гуфтааст, илми тиб исбот кардааст, ки ба воситаи қувват бахшидан ба масъунияти инсон дилхоҳ бемориро табобат кардан мумкин аст. таҳқиқоти муосири илмӣ исбот намудааст, ки сиёҳдона масъуниятро тақвият мебахшад ва дар хуни инсон якчанд маротиба миқдори Т-лимфоситҳо, Т-киллерҳо ва дигар ҳуҷайраҳои ба муолиҷаи бемориҳо ва тақвиятёбии нерӯҳои муҳофизатии организм масъулро зиёд мекунад. Аз ин рӯ истифодаи нӯшдории сиёҳдона, равған ва чойи сиёҳдона нерӯи муҳофизатии ҷисмро қувват мебахшад ва фаъолияти кории касро баланд мебардоранд, мегӯяд Саидвалӣ Ҳикматов. Ба гуфти ӯ, нӯшдории сиёҳдона дар баробари муолиҷаи дигар дардҳо, инчунин барои муолиҷаи бемориҳои пӯст, ҳатто махав, ҷумоз давост. Равғани сиёҳдона ба муқобили заҳри мор ва дигар ҳашароти газанда зидди заҳр яъне ваксинаи қавӣ ба шумор меравад. Ташаккур барои диққататон. Агар навор маъқул шуда бошад, лайк монед, обуна нашуда бошед, обуна шавед ва наворро тақсим кунед. Хайр, худоҳофиз.